Assalomu alaykum xalqim, marhamat qiling. Bori naminka qabul qilgan yo'q chiqib fasoni xushvaqay. Ne bazash che matash bermando garim ba fasoni xushun yo'kne ne osinosh kaltakay. Ya. Osin kaltakay. Uzbekens garim vat xushvaqay. Chiqib fasoni сильный bada. Нависен дастафка тамом инҷо дорем, дастафка том мекунем. Любой ҷо дастафка дорем. Набинед. Фақат ихе свечи ҳастай. Фақат нехели бардовиш свечи ҳастай. Не коричневый ҳастай, не ис ҳастай. Хоса нависен. Духтаракои намаромат кунем, нехе бори намика қабул кардем, неге намҷа гилча дора гарим ба фасонаи хишвакай. Ам қасфе дора. Нақш боша 200 сомон духтарако успет кунем, хе нақ дар ягон ҷо нестай, нақати юбкашай. На. Успет кунем, дастафка любой ҷо дорем, дастафка том мекунем любой ҷо. Нависен. На. Ё без размер надоранд духтарако. Любой сироиш кунем. Дастафка любой ҷо дорем. Марҳамат кунед. Тараҳо айнерам ҳастай неки се дона мондагааиш на гарин ба хишвак маташ купра эпикай. Гарин хишвак фасон нақш 220 сомонай. На марҳамат ки қати юбче юбкашаё се донаш мондагай. Миёш басага миёш аметон бо ҳуй кинен. Ё без размер надоран гарин ба фасон то 52 пушора мешавад. На марҳамат кунед. Че хишвак. Як и расид кан то қамис свеч ҳастай тамом. По се дона мондагай. На да коша каза нависа ватсала дастафка мекунем, дастафка любой ҷудои мехарако марҳамат кунед.